ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хуш омадед. Мегушароинар имрӯз 18 майи соли 2024 мо навор кардагем баҳри шумо. Рости гап, навори имрӯзавон беҳад навори зури бад мешава. Хости подписчикҳо, яъне ки маъқули дили тамошобинон мегарда. Ваз гирифтагием Ласеди ҳаст, Мерседес ҳам ҳаст, чотки Ваз 2107 Opel ҳам ҳастай бардаро. Хулас навори девонагӣ бад мешава. Мисли ҳамин инсоное ки агар шумо бихоҳед мошинотон дар реклама гузоштан, ҳатман дар ҳамин рақамҳои мо WhatsApp, Telegram ҳаст, метавонед ки ба мо муроҷиат кинед. Мо мошини шуморо хона боша, замин боша, фарқ надора, метавонем ки реклама кинем. Сар аввал лайка мезанем бардаро, подписатсияро зер мекунем, зангуларо зер мекунем. Навори имрӯзаи моро тамошо мекунем. бачакои азиз, як канали мо бо номи Хонатиҷӣ дар як ҳафта қариб 1000 подписчик айрӯи миллион дастгирӣ кардан, ба хотире ки хонаҳо, замину, мошинои арзон мондем. касоне ки харидор ҳастанд, хонахар, заминхар, мошинхар, квартирахар, дар ҳамин канал монда мешава арзонош. Даромад тамошо кунед, силкаш дар ҳамон комментариё мондагӣ дӯстон. ба эълони яками имрӯзамон мегзарем бародаро. эълони якамон Mercedes Benz S-Class ки соли 1997 май ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Рақамаш охираш 0009, метавонед ки шумо занг бизанед. Нархша 66000 сомонӣ мега. Бензин плюс газа, кузов седан бародаро. Объем мотораш 1.8, пробегаш 271506 пробег дора. Коробкаш механика. Мега мошин дар ҳолати хуб қарор дора, яъне мошин дарунӣ Хуҷанд гаштагӣ, мақсад дига ҷо нарафтааст. Балонош состояниеш 90%, объем мешавад мега ба сечкае ки мақсад солаш аз 99 болотара 99 ёки 10000 дар ҳамхел ҳолатҳо боша мега. Метавонем ки обмен кунем, алиш кунем мега. Марҳамат бародаро, желаянтона бубинед, агар маъқултон боша. Mercedes Benz S-Class мо 66000 сомон мега. ба эълони деюми имрӯзамон мегзарем. эълони деюмон ваз 2107 беҳад вазчаи зурай бародаро. ира солаш 2007, рақамош охираш 0302. ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 33000 сомон мега. холи бензинае. мошини ба бензин чоткае. кузов седан, объем моторш 1.7, пробегаш 15000 пробег дора. рости гап, коробкаш механикае. мошин як даст гаштагие мега. пробегаш заводское. коробка мотор гарантия қатъи 100%. кузовш солона, салон тоза, ягон ҷош задагӣ нест, хирошдагӣ нест, пӯсидагӣ нест. даруншам худаш тоза будааст. ина марҳамат, харидор аниқ бошед, занг бизанед мега. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем ака. эълони сеюмон ваз 2109 ки ира солаш 2001 май бародаро. 2001 сол ваз. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. рақамаш охир 3434, метавонед зангш бизанед. нархша 17000 сомонӣ мега. бензин плюс газа, кузовш хаҷибек, объем моторш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати сози бад қарор дора мега. ҳама айҷош 100% заводид мекунӣ, айҷош кор мекуна. 4 дар сентр замок, пул дора. 4 балони нав, хадовои нав. хулас музикаш живое мехона бардаро. каламковошам харибадаст, оригиналай, 1 сола ҳуҷҷат дора. танировка, хулоса сози бадай. фақат мошинхаро метавонед ки мега занг бизанед. марҳамат, ина солшам кӯҳна надааст, состояниш девонаи бад. зангш бизанед агар маъқултон боша. ба эълони чорumi имрӯзамон мегзарем. эълони чорумон ваз 2114. чишмош агар куруд мекуна бародар. ин мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 22500 сомон мега. 2007 сол, кӯҳна нестай. бензин плюс газа, кузовш хаҷибек, объем моторш 1.7, пробегаш 324560 пробег дора. коробкаш механика. мошин фурӯшӣ на ходоа мега. камтар нарӯжниш кор дора.
خریدار انیق باشه میگه زنگ زنین یا نویسین با گپ میزنیم. میگه مطمئنم که معقول تون میشوه ماشین. مرحمت خریدارو برادرو دوستو تماشابینان اگر معقول تون شیده باشه زنگش بزنید. درونش هم اوخه страшни бадам нест. то закай хишру ойнош кавидагӣ надора. хулас девонагӣ бадай мошин. ба эълони панҷуми имрӯзамон мегзарем. эълони панҷумон ваз 21:15 имрӯз намхели ваз чапактон ки бардоро да комментария бинависонен. 2003 солаш ин мошин қардора дар ноҳияи ёвон. нархша 16000 сомонӣ мега. рақамаш охираш 0700. кузовиш седан ай мошина. объем моториш 1.6, пробегиш 10345 пробег дора. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. занг зада пурсед состояниша бо мега гапҳо туғурӣ бигира. агар бо саводо мекунем саводо мега дар назди мошин. ина марҳамат шахсоне ки мошинхар ҳастен вазхар ҳастен. агар ин мошинмон дар ноҳияи ёбон қарор дора 16000 сомониш мега. ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем. шерои нар Daewoo Leganze мошинора фақат мондем солошоно нав ки ба шумо маъқул боша. тоза кайравен дурунаш чотки. ин мошин қарор дора дар ноҳияи 5. нархша 22000 сомонӣ мега. бензин плюс газай. кузоваш седан бардоро. объем моториш 1.6, коробкаш механика. документош нав бучидагай мега. 4 баллон 100% нав задагай. мошин девонара девонашай мега. занг занем бардора бо чахчах мекунем. ина марҳамат Daewoo Leganze дар мақултон боша. дароншам тоза чотка. хулас ягон камбудӣ надора бардоро. аз берунам хушрувак неки мошинчаи соз дар талаботи худаш 1000% ҷавобгӯ будааст. як кас боша документ кина ҳайш кина ин мошина. ба эълони ҳафтумон мегзарем. эълони ҳафтуми мо Opel Astra F ки солиш 96 ай. ин мошинча қарор дора. ин хеҷибе ки мо қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша 31000 сомонӣ мега. бензин плюс газ. кузовиш хеҷибек. моториш объем 1.6, пробегиш 32154 пробег доштааст. коробкаш механика бардоро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор 100%, коробкаш 100%. срочно фурӯхта мешавад. марҳамат алоқа кунед гуфтааст. хеҷибе ки мо дар намахели ҳолат қарор дора бардоро. тоза кайдаронаш чотка дар шаҳри Душанбе рай рижда гаштагай. ин айҷа бо моториш будааст. вроди безеб нест. марҳамат маъқултон боша алёш кунед. ба эълони ҳаштуми имрӯзамон мегзарем. шерои нар рости гап дар комментария хоҳиш кардан ака мотора ягон мотор чика навор бигир хости подписчикай. ин мотормон 7000 сомония нархаш бо савдо меша бардоро. дар ноҳияи бохтар яъне ки қоғонтепа имрӯзамон. состоянии мотор BUI. маркаш барои Opel яъне барои Opel тип запчастиш двигатель. хулас мотор барои хори Opel Zafira B12 вискидор. дӯстон бародарон подписчикои муҳтарам, агар ҳамин видеои ма ба шумо маъқул боша ҳатман дар ҳамин видеои мо лайк монем бардоро. подписатсияро фаромӯш накунед. ин видеоро метавонед ки дар дараҷаи максималӣ паҳн кунед. хулас дастгири шумо мадад дар кораи бардоро. марҳамат касе ки хона дора, мошин дора, замин дора метавонед ки дар рақами мо муроҷиат кунед. мо хости подписчикора мақсад дар замин намемонем. гапотона дар замин намемонем бардоро. фаромӯш намекунем дӯстон. ҳатман дастгирӣ аз тарафи шумо.